Ассалому алейкум бародаро, хоҳаро, духтаракҳои беақли хушрӯ. Ин видео барои шумо. Ҳами аҳамият додагӣ боше, ҳами Instagram медио историёи духтари ёша, духтарои хушрӯра да историёшон 24 соат ҷони ҳофизи озарбойҷонӣ. Ҷони, я тебя люблю, ҷони, жить без себя не могу. Худо бизанад, ҳами ҷони айран гуруд безорай. Ҳами ҷони да авлоду дар кор несай. ҳами початона чени курпачатон дуроз куне. ҳами як бачае ки шуморо гирифтанӣ боша, ҳаму историятара бидура бибина, мега худо ира бизана, агар ман ира бигирам қатиш хобрам, и паданалак фикри ҷонира мекунам, мега дар кор нести. Никоҳ да боша, никоҳ дафт мекунам. Накне, илтимос мекунам духтаро, як каса дӯст медоре, да дилтон моне гум шаве бире, накне, илтимос изо мекашон. Шумо фикр кунам 24 соат медоре, ман бигум Анҷелина Ҷоли, я тебя люблю, жить без себя не могу. Ҳами чӣ мада чӣ мета? Ман медонам ки Анҷелина Ҷоли мара намегира. Бас кине духтаро ёш, бас кине, худо бигиратона.